Салом алейкум ҳама каса ҳами жугулиро мешиносен ҳами ду бародара ё руса ё тоҷика агар ҳами жугулиро дорен нас мермадаган ба год варакнас посилки сичовата аварид навшидаган мадаган ино дардашаган бикасан короче ин посилкада агар шиносенша доненша нас мершидаган бикас ҳаракат ми номрои жугулиро мемонам ягон кас метавонад ми номрои жугулиро ки бикас гузаштаган жугулиро бинед чӣ хеле задаги ҳаракат ки инвайшн пачакбо медои мошин пачакбо нисонамона ки ай пешравем бародарои ҷон ягон кас номрои ҳами инами номроро бинед ҷои сичовада нав аваридшудаган номрои жугулиро медонем ҳам вида илтимос поделиться кинен ҳами сразу ба канал лайк азанед иншоалло поделиться кинен ягон кас мефаҳмед ки ҳами соҳиби мошина мешиносем ҳаракат ки илтимос ин кудоми мешиносем мошина ду одам адино гузаштаган намемонанд пешравем барои ҳамин ҳаракат кинен оли видеоша мехӯрем